Значит, Самарқанд ба ойликотон мӯлтар буд да инҷа? Ҳа, е, ака, Самарқанд вообще зӯр буд. Инҷа ба як маба чисто чанд пул худатон мемонад? Чисто, ака, 1800 доллар ҳам хешуда монсаз, рафсодам мӯл шуда рафсаз. Мен ту шуда омайсаз, ака, боварам кунед. Монам ман неки раба ойлакаги будам, ҳам Америка даром агар шуд, документ, грин карта, ҳама чиз ҳал. Не, ака, ҳамеш ҳамон орзу, ҳаёл, кимчо будаст. Лекин хел не? Не, не. Ҳозир як сол пеш вақт ҳам ту пушпарад агар ҳамин оилатон кати меомадед ми аз дигар инҷа? Не, лайлакки намеомдам. Не? Не, не. Чун? Лайлакки азоб будааст, ака. Проблема? Агар грин картем бурод, ҳам грин карта бурод агар меомдам. А так не, дигар вариантҳо не. Ака, маслиҳатам наметиҳам ҳеҷ ки ба. Ҳозир инҷа шумо ман ойлакаги Америка не, ака, инҷа чисто Россия шуда мондааст. Одам мӯл, кор нест. Мен ту шуда мегардед. Фаҳмидам. Худаш мобилограф будед? Инҷа ба ҳамин мобилографи кагетон ном сасим, ама как раз мобилограф дар кор. Ака, не, намегӯям, каники гиред. Ака, инҷа ба худаш сар кардам мобилография. Сони уже блогери, как шумо барин блогери ният каги ҳам даром сем, ака, шумо худаш маслиҳат мепурсам кута гаштида, худатон мана интервью ките, зӯр шуд, ака, неки. Шуд, гап нест, ман шумо любой маслиҳата метиҳам. Ака, ман мухлиси шумо ку. Гап шуд, геч мумкин, раҳмат шумо. Раҳмат. Гап нест.